бо бозии тимҳои Истарафшан ва Хуҷанд рақобатҳои даври 11-уми Лигаи Олии Тоҷикистон расман ба анҷом расиданд. Дерби вилояти Суғд ба нафъи ноибқаҳрамони кишвар Хуҷанди шаҳри Хуҷанд ба анҷом расид. вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Истарафшан доир шуда бо ҳисоби минималӣ 1-0 хатм шуд. голи ягонаи вохӯриро дар дақиқаи 32 Далер Ёдгоров ба самар расонида 3 имтиёзи хеле муҳимро дар сафар ба тими Хуҷанд ҳадя намуд. ҳамакнун баъди танаффуси на он қадар тӯлонии тобистона бозиҳои даври 12 август доир мешаванд. баъди анҷоми бозиҳои даври 11 ба истиснои бархе бозиҳои мавқуфмонда, дастаи Равшани шаҳри Кӯлон муваққатан дар зинаи аввали ҷадвал қарор дорад. Истиқлоли шаҳри Душанбе баъди доир намудани 6 вохӯрӣ бо 14 имтиёз дар зинаи чорум ҷой гирифтааст. Хуҷанди шаҳри Хуҷанд баъди 9 вохӯрӣ доир намуда 13 имтиёз дорад ва дар зинаи 6-ум аст. дастаи навкори чемпионат Равшани Зафаробод бо 7 имтиёз дар таххонаи ҷадвал аст. то шурӯи дубораи чемпионат дастаҳо дар ҷоми Тоҷикистон рақобатҳои марҳилаи якаш ниҳоии худро баргузор менамоянд.